Kia K5 соли барориш 2010 дӯстони азиз мошин вагонӣ мебошад. Манин намуди берунаи мошин мана чӣ хеле ки дида истодед. Манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, oynachosh кнопочный, мультирол, рулошам обогрев будаст. Коробкаш автомат, дутта сиденияи пешам обогрев, CD плеер дорад, монитор дорад дӯстони азиз. Ҳама наворотош ҳаст. Калиташ старт стоп. Пробегаш 157,000 гуфта. Манин бомош панорама дӯстон. Сиденияо кожни бо сиденияо лифт. Мана рулашам лифт. Манин ҳолати салони қафои мошин. Салонҳои қафошам кожини мебошанд, боз обогрев сидени қафошам дӯстон. Манин намуд мана бомаш панорама чӣ хеле ки гуфтем бисёр дар ҳолати хуб. Мотор-ду сӯзишвори бензин. Расходаш 8,9 литр ва 100 километр мегардад дӯстони азиз. берун аз шаҳр бо камтар мехӯрад. нархи мошин 110,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 38 19 19. Opel Ashka соли барориш 2006 дӯстони азиз. манин намуди берунаи мошин. намуди берунаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, oynachosh кнопочный, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад, сентр замок дорад. мана пробег 234,000 километр пробег дӯстони азиз. ин ҳолати салони мошин. манин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 екатек беванус сӯзишвори бензин. расход чӣ хеле? расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад. манин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 797 94 79 40 30 75 20. сечка элеганс соли барориш 2000 дӯстони азиз. манин намуди берунаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, CD плеер дорад, дутта сиденияи пеш обогрев, сентр замок. пробегаш 129,000 километр пробег. манин ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. боз инҷа люкам дорад. бисёр ҳолаташ хуб. мотор 2 сӯзишвори бензин. 10 таки сахта будаст расходаш. манин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 120,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 759 50 40. Honda CR-V соли барориш 2008.
ماشین یوروپی که می باشد. من این نمود بیرونی ماشین، نمود از کفای ماشین. دوستان عزیز، حاضر از داخل سالن برای شما معلومات میدیم. داخل سالن 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, 2 сиденьёш обогрев, менинҷа CD плеер доранд дӯстон. Пробегаш 112,000 километр пробег. Мана рӯлош лифт, сиденьёш кожни, боз сиденьёям лифт. Мана сиденьё лифт чикелки дистадед. Менинҷа люкам дорад. Люкам дорад. Манин ҳолти салони қафои мошин дӯстони азиз. Салони қафошам кожини мебошад. мотор 2.4 сӯзишвори бензин. расход чӣ када? 8 метр. расходаш 8 литр 9 литр ба 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 140,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. BMW соли барориш 96 дӯстони азиз. Мани намуди беруни мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, менинҷа CD плеер дорад, чӣ хеле ки дида истодед. центр замок, пробегаш 298,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз. мани ҳолати салони қафои мошин. мана мани мӯҳлати ҳуҷҷатош, ойнаҳои сиёҳшишаш, иҷозати махсусаш ва санҷиши техникиш. мотор 2.3 сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. расходаш 10 газкиди 75-80 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. коробкаш простой дӯстони азиз. нархи мошин 38,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 942 38 88. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.